ассалому алайкум ҳамҷиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи ангур ва буғ. Имрӯз 31 декабри соли 2023 аст ва ман ҳамаи шуморо бо фарорасии соли нави мелодӣ табрик ва муборакбод намуда ба ҳамаи шумо умри дароз, саломатӣ бардавом ва кушоишҳои пешу короятон кушода шавад. Худои таоло ҳамаи шуморо хушбахт гардонад, қиссаҳоятонро серпул гардонад, хотиракатонро ҷамъ гардонад, аз ҳама офатҳои дунё эмин бошед. имрӯз ман ҳозир қарор дорам дар ниҳолхонаи акаи ҳоҷи Абдулло, шаҳри Ҳисор, деҳаи Бағалак. Акаи ҳоҷи Абдулло омадам, ки болои ниҳолканӣ машғул аст. кораш ниҳолканӣ аз замин. Шумо аҳамият диҳед чӣ хел ба осонӣ ниҳол канда истодааст. Як бел мезанад, ниҳол мехезад. ин чӣ маъно дорад? ин маънои онро дорад, ки бинед ҳозир як бел мезанад, бояд бинед. ин маънои онро дорад, ки заминаш заминҷон шудагӣ. набинед реша чӣ хелаш хиста мебарояд. барои ин заминро заминҷон кардан, ин давхили ин замин мумкин як 70% биёбон бошад. Да сиёҳи заминашро бинед. дар ин замин ба гумонам тиёқро занед агар месабзад, сангро партоед агар кӯҳ мешавад. ана ман кори ҳоҷи Абдуллоро дида бисёр завқам кард. заминашро дида, сифати заминро дида ба шумо дар бораи сифати замин гап занам. гуфтам дар бораи ниҳолҳои акаи ҳоҷи Абдулло боз як навори алоҳида мегирам, чунки ман ҳозир илтимос мекунам, ки як тахфиф эълон кунем барои ниҳолҳояш. ин кас барои кадом ниҳол канда шида истодаанак 100 ниҳол мекандааст, кадом одаме 100 ниҳоли аватар харидааст. ҳозир тахфиф эълон мекунем ва пешаш тахфиф кардан бе тахфифҳоро дубора эълон кунем. ман пешниҳод мекунам акаи ҳоҷи Абдулло, акаи ҳоҷи Абдулло, як дақиқа мумкин ми ман ҳамин кори шумо дида барои аҳли гурӯҳи ангур ва боғ як пешниҳоди тахфиф эълон кунам. ҳамин ангурое ки ниҳолое ки шумо фурӯхта шидед 200 сом, бед амиро дар муддати 10 рӯзи январ аз пагоҳ соли нав сар карда то 10 январ нархашро 180 сомонӣ мемонем. шумо қабул мекунед ака? шуд чизе ки ман гӯям. агар ки чизи ман гӯям, агар бо як кори дига 180 сомӣ кадоми 10 дона харид, бо якти дига бепул 11умаш қабул. ин 160 сом ба мефурӯяд, 150 сом ба мефурӯяд. ҳамдиёрони азиз, ман инқалин тахфиф эълон кардем. тахфифи маҷбурӣ тарафи ман маҷбурӣ не, хай якам ҷони одамай бисёр феъли нақс дорам. мана тахфиф 180 сом ниҳолое ки баландишон аз 1 метр дур аст. як ниҳолша тараф бачаҷон, як ниҳолша гири пеши ман биё, ав ниҳолое ята пеши ман биё. ай кандагиёт ана биёр акун ин ниҳола бинед. ана решаи ниҳоли ҳамин сола чӣ хел олӣ. ман ин қаламчаи ҳамин сола ина бинед. ҳозир ман шумо мегӯм ин баландиш омадагӣ 1 метр гарантированӣ ниҳол пухтагӣ. ин тарафаш хай пухтагӣ не хунук мезанад. 1 метр гарантированӣ решаи бақувват. ман як бор дига тахфифа эълон мекунам. дар муддати то 10 январ кадоми харидорӣ кунад 10 то аватар якҷоя шаветон, 2-3 ҳамсоя, 4 ҳамсоя биетон. 10 то аватар нархаш 180 сом ва болои ин бо якти дига бепул туҳфа. ҳамдиёрони азиз, ана ин буд як наворча аз кори ҳоҷи Абдулло. ин ниҳолаашро бинед чӣ хел хушрӯшинод аст. солдат бори рост карда монда, дидед. хай ҳамдиёрони азиз, ман рақамҳои акаи Абдуллоро дар қабати эълон мегузорам. баъд такрорам мекунам. рақамҳои телефонаш 909 88 36 41. ман аз ёд кардагӣ рақамашонро 909 88 36 41 бо ман менависам. биед аз тахфифи акаи Абдулло истифода баред.